2017 оиладор шудам ба ҳисоби ми зиндагии хидмат камбағали нодору дарбадара ҳам хеле будани хидмат чӣ қадar ғаму медодану таъна мекардан азоб додану задану чӣ кардан дига истодам ҳам хеле тоқат кардам сабр кардам машин овардам партофтану ҳам камбағалӣ ҳам беморӣ ҳам касалие кӯдаки калонима кардам бачаи калонима кардам баъди ҳама беҳад ба азоб гарданма ҷарроҳӣ кардаги будам лимфоузле ҳисоби 6 рӯз то рӯз рангу рӯм безеб шид ғалтидам охир баъд хунпартоӣ доштам силфа мезадам қувватам тамом шуд оста оста айпо ғалтидам чон худаш гирифт пул қарз карда исусу давудав нун мебастак дар дегдон фатирам хеле зор мебурд бозорда савдо мекард лечение мекардам ай беморхона биромадам дар хонам очам табобатам кард соз шидам хеле ба по хестам бо бурданам бо ҳамон коро бо ҳамон гапо шавҳарам мезад азоб медод ки шумо дарбадари хона надорена камбағалена хеле фақат ҳамқа зиндагӣ кардам қарор мара больница бурд духтар нагуфт аввал бемори сила барое ки чихелай гуфтагиш хиштоманай мемонаш мерава ки иқа нагуфт баъд бисёр пурсидам худам чӣ кардам баъд гуфт ки ам хеле бемори сила очама файрод кард ки ам хеле хаем духтартай бигираш дига мудда дар кор нест и касал шида беҳад хароби баъд шидаги будам очам рафт нашинохт тамоман нашинохт ки ҳамун духтар мохи чӣ қадar безеб шидаи рангу рӯм зарди қоқзадагӣ очам овард лечение мекард хай духтар бурд амхеда скорӣ гирифтан мачитон бурданам и больницаи якум поликлиника бурдан дар больница хоб мекардам хай лечение мекард очам созум кард хай бо овардакам бо омадам бурданам бо ҳамун кору бо ҳамун чизош доруома нагирифтан лечениёма дар ҷо очам хушрӯ созум кардам ҷодда накардам ҳам хеле беқуввати хеле қувват надорам тамоман чи ҳастам не ки хеле худорошам ёрдам кунанд мехоҳам ки ами очама дастгирӣ кунанд ки ами хона набарорандаша ами азоб халос шудам ин ами 3 моҳ шуд бигем да овардан иза полни партофтан ҷавоб ҳамаро додан рафтам